Даруни дил макони меҳри Аллоҳ, хушо он дил, ки бедор асту огоҳ. Ба дил меҳри Худо ҷо кун ҳамеша, бикун зикри Худо ҳар субҳу бегоҳ. Дар ин маконҳои муқаддас дуо мекунем, ки беҳтарин фурсатҳо, беҳтарин неъматҳо ва беҳтарини оқибатҳоро насиби шумо гардонад Аллоҳ. Пайваста ситоиши Худо арзанда, тоат ба Худо фарз ба ҳар як банда. Ҳар сажда зи сидқи дил туро зебанда, як роҳи саодатест дар оянда. Эй дӯсти Худо, дуо мекунем, ки қатори он умматоне, ки дар раҳмати илоҳӣ гирифторанд ва бепурсу суроғ дохили ҷаннат мешаванд, ту низ бошӣ. Омин. حن قلبي للمدينة لرسول.